ҳатман агар мошин дошта бошӣ, ҳамин чиз чуда дар кор аст. Агар нақша фаҳмидан хоҳӣ, дар компютера якта плюска нақша равонат кунам. Ина бародаро дидӣ, ҳама чизе ки дар мошин лозим мешавад дар ин ҳастай. Ина тамошо кунед. Аз ҷои ботай бародаро, насос беҳтарин насосҳои барои мошин. Ина тамошо кунед, насоса аз ҷои ботай бори навай бо нархи арзон. Ина диден беҳтаринай. Кадомеда ки дар кор боша, ҳатман номеро дар рӯи экранда заказ кунед. Ина бо фонарик дора ки метавонед ки дар шавиам мисоли гап гирён кунед, кортова буд кунед. Аз ҷои бодай. Ина хеле бо шланг дора барои бо бигем ки добавка кардан. Ина ҷа бо насадка дора ки метавонед ки дар аккумулятори мошин истифодаш баред. Насадкаро инами намуд подключат мекунӣ. Тамошо кунед. Диде бародар, инами намуд подключат мекунӣ насадкара. Ана упараша дар плюсаву минусия километр соединит мекунӣ, кор мекуна. Ҳама чиза комплект дора. Кадомеда ки дар кор боша, ҳатман номерода муроҷиат кунед, комментарияда якта плюс равон кунед, нақша фиристонамтон. Дар паноҳи Аллоҳ бошед.